Хоин, ман инро аз маоши ту минус мекунам. Он гоҳ маош. Гӯё ки маош медода бошед, мегӯяд ки аз маошат минус мекунам. Ин одам аз ин ҷо имрӯз бори дуюм мегузарад. Замин курашакл аст ва ин табиист. Каме пас мебинӣ ки бори сеюм мегузарад. Амрикоиҳоро бояд ҳатман розӣ кунед. Хуб, ин кори осон аст. Аслан голф бо чӯбдаст бозӣ карда мешавад. Вақте дар кор чӯбдаст бошад, ман ҳамаро розӣ карда метавонам. Мардум, Хоҷа Насриддин голф бозӣ мекунад. Диққат кунед. Ин танга бошад ё тилло? Комина сангпӯши лимонад будааст. Э, бар падаратон таппак. Ай, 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 Фикрат, ба мактаб дер мекунӣ магар? Бале, апаи Эсим, дер мекунам. Ака Исмоил, худат бугӯ, ҳамин ҷума пулро дӯст медорӣ ё не? Муҳаббати устодам нисбат ба пул аз муҳаббати ман ба Турдигул ҳам зиёдтар аст. Акнун пулро аз ҳаёту фаъолиятам мебарорам. Ҳей, гап нест, бобоҳову бибиҳои ман голфбоз буданд. Шавкат, қисмати навбатиаш пагоҳ соати 20 бо сифати баланди Full HD дар канали Ютуби Нурангез Филм.